Прямо вернем мегресия. Канян кеп. Слушайте, авал. Салом алейкум мардум. Ман Парвиз аз Нью-Йорк. 10 минут гуфтем, 10 минут камтар дер шуд. Айсобе ки пробка дар мондем. ина номаш Суҳроб. ин братишка нав қабул кардем. Бахтовар аз Конибодом. ҳозир фромад ё Бахтовар. Ассалому алейкум. ана Бахтовар ҳозир қабул кардем. худо ба шукр. аз Конибодом таваллуди чанд? 97 таваллудуш. ана чанд бор пур карди грин карта? як бор пур кардам. ҳамин соли 19 буд. 20-21 уже ҷавобаша гирифта омадам. на якум бор пур кардааст. ман комментариё мекушам. Хорошо. ана боз агар ягон саволотон бошад, ами дуюм видео кунем ё ҳамаша як ҷуда кунем? фарқаш не, дуюм хоҳед шу посольство ба чӣ савол додан? посольство ки ҳамин якум бор дар омадам, гуфтам чӣ кор мекунед дар Тоҷикистон? баъд гуфтам повар кор мекунам. Бахтовар. баъд после этого ягон шинос дори Нью-Йорк ё не, но имеет в виду в Америке? Я сказал, да, друзья есть, и тетя моего друга. После этого она кем будет там работает? Гуфтам, она официанткой работает. Баъд аз ин боз савол додан ки ту чӣ кор мекунӣ дар Америка, ҳамин Нью-Йорк? Гуфтам, поварша кор мекунам. баъд як боз саволи охирон буд, гуфтан ки хел кадом моҳ ту тамом кардӣ университет? Ну моҳи октябр. камтар истодам, баъд ким чӣ кавалиатсия кардам, компютерашон баша виза додӣ нагуфтам. Общиам 4 савол дод, да? 5 савол буд халос. ана кати чанд кас дромад, чанд кас отказ гирифт? қати ман пеш аз ман як бача буд аз Ҷаббор Расулов ва адобрид кардам, рафт вай бача. баъд ман дуюм одам будам, манам адобрид кардам, дарш Аминҷон буд. Аминҷон ҳама мешиносад уже. дарш Аминҷон буд бо як марде ки вай адвокате ки дар Душанбе кор мекардам, ин буд. дарш медонам. баъд аз мо ки одамо гуфтан ки ҳамахе нашод отчество отказ гирифтан. як марде ки буд аз 8 моҳи ҳамин 10 манда собеседованиеш буд, ваям отказ гирифта буд барои отчество. амонда вақте грин карта пур мекунен отчество, агар видеои ман тамошо кардагӣ бошед, агар загранпаспорттон да забони англисӣ кати отчествотон набошад, нанависен. амни хатоги калон касе оянда пур мекунад, ин проблемаи калон. хайли кани бинем чӣ мешавад, чанд кас медурояд. агар проблема калони бад шавад, бо обязательно як видео карда нишон метим тона. Аминҷон худаш повар зиёдаи 2 сол 3 сол дар Россия. Бахтовар Аминҷон гуфтимша. ай домлои хандан шавне торати шикаст. ана и брачкаи мо Бахтовар 2 сол повар кор кардагия. худо ба шукр ами аэропорт омадан як чанд ҷо занг задем, уже ҳамин рӯз худохоҳ рафта гап мезана, повария сар мекунад дар супермаркети Ташкент. худо хоҳад ана ҳозир баъди ҳаминҷа Суҳроб кати меран супермаркета мебинанд. бо наздики супермаркета худо ба шукр якта дига хона ҳаст, аякай камолшон. агар чахчах кунем розӣ бошанд, ҳамунҷа мемонем. шам қариб 1 минута раҳа, 1 минутам не чанд мебараша Суҳроб. ина Суҳроб Имран чек ба Суҳроб ва Имрана мақсад касе мешиносаша? официальный паспорт Суҳроб. кам шӯхӣ мекунам. ана бо чӣ савол? справкаи чанд сума справка пул? чанд сум пул дошти дар справка? дар справка ҳамин банковский шуд 9,5 нишон додам. 9,5 доллар. ина Бахтоварам 9,5 нишон додаи справкашда. ин муҷаррадаи безан. ана бо чанд як саволи дига, общий расходу дар Қазоқистон? Общий расход дар Казахстан, ами консульский сбор и медосмотр, там хостел и питание, ами 1150 рафт, и туда обратно билет 400 доллар буд. Тоҷикистон Алмата, Тоҷикистон. яъне ки билет да 400 доллар расход кардагия, туда обратно Тоҷикистон Алмата обратно. ана общий 1150-1200 расход кардагия, 16 рӯз истодагия дар Қазоқистон. яъне ки расходуш таги 1,5 доллар шидагия. ана билети Турцияша харида омадан там
$600 зиёдтар. Только сюда. $700 гӯем, $700 пули билети Турцияш, ай Турция, Америка. Ҳамун гап ана Шапка. шапка. Ана бо чи саволе ки шумо дар кор бошад, так ҳамин да нависед, ай братишка мепурсем. Ба забони англиси ё руси? Не, русский. Сразу сар када, мы здравствуйте, здравствуйте. Английский мефами гуфтам, гуфтам мефамам, но разговор у меня очень плохая. Баъд руси кадем. Русский гав знаю, всё дальше. Ҳамаш гаренику. Нас гузашт. Ман ҳамин да бародаро, хоҳаро, модаро, ягон саволтон бошад, так ҳамин видеода нависе. Аминҷо бахтовар худуш Instagram дорад. Худо хоҳад вақт ёфт агар саволотонда ҷавоб мегардонад ё ин ки ма боз ҳами хелчхел ки Аминҷонда кардагӣ будум саволотона хушрӯ кардан менависимо. Боз як навори дига 10 минута барои шумо месупорум, мебинен, роҳотон осонтар меша. Бисёре баъд савол додестем барои оиладоро. Оиладор якум числа як бародари мо оиладор мебиёяд. Худо хоҳад вай бародар шиносошун аст, ман встречат намекунам, лекин як чиз акас кардагим бояд биёран манда тиян. Ҳамун дар ҳамун вақти катишон вохӯрӣ, худо хоҳад иншоалло ма катишон як навори дигар мекунаму месупорум, мебинен. Мумкин як чанде ки оиладор одамуда саволош бошад, инҷа боз дақиқтар ҷавоботона мегиред. Боз ҳамаи шумода салом алейкум як бор дига. Лайку, подпискаи айтон наброра. Рӯзи шанбе як навори беҳтарин мекунем бо як ҷоягӣ Азиз ва Раҳима аз Турция ва Майя аз Германия, як навори беҳтарин, ин секрет. Рӯзи шанбе ҳаматон дар тамос бошед, тақрибан 6 ё 7 соати 6 ва 7 Тоҷикистон меброем. Ози соатш аниқ мекунем, мемонем. Бисёр интересни видео меша. Монен ягон ҷода қайд кунен ё агар хоҳен, нахоҳен Аллоҳ худуш. Салом алейкум як бор дига ҳаматонда. Комментариётона гирон кардум. Боз як бор дига саволотона такҷда нависед. Худо хоҳад связда мебурем. Бай бай.